барзи дуруд ва адаб ба хидмати шумо бинандагони гиромӣ. гузориши мустақимро аз варзишгоҳи Кулоб Арена оғоз мекунем. имрӯз дар доираи рақобатҳои Лигаи Олии футболи кишварамон дар мавсими 2025 яке аз бозиҳои муҳим дар марҳилаи якуми чемпионат, яке аз рақобатҳое ки метавонад дар мавқеъгирии ниҳоии дастаҳо пас аз хотимаи марҳилаи якум нақши бисёр боризу арзанда гузорад баргузор мешавад. дастаи равшани шаҳри Кулоб муқобили дастаи Истиқлоли Душанбе ба майдон мебарояд ва ҷои таъкид аст ки дар таърихи футболи кишвар ибораи классикои футболи тоҷик борҳо истифода шуд дар мавриди ҳарифони гуногуни дастаи Истиқлол, аз ҷумла Регартадазу дастаи Вахш, ҳамчунин Хуҷанд. аммо аз миёни ҳарифони дастаи Истиқлол тиме ки шояд бештар аз ҳама арзанда аст ба ин унвон маҳз дастаи равшани Кулоб мебошад ва классикои футболи тоҷикро мо имрӯз маҳз дар ҳамин майдон бо иштироки ин ду даста мебинем. қабл аз оғози бозӣ бошад суруди миллии Тоҷикистон садо медиҳад. ҳамон тавре болотар ишора кардем, дӯстони гиромӣ, имрӯз набарди бисёр ҳассос ва муҳим мо шуморо бо иштироки ин ду даста интизор аст ва чун одат дар бозиҳои қаблӣ чунин рақобатҳои пуршиддату ҷолиб сурат мегирифт. имрӯз низ ба эҳтимоли ғолиб ҳамин гуна бозиро дастаҳои мазкур барои мо пешниҳод мекунанд. Игор Черевченко ва ҳамчунин ҳамтои ӯ Дмитрий Черешев борҳо дар кишвари Русия кор карданд ба ҳайси сармураббӣ дар бошгоҳи гуногун, аммо ҳеҷ гоҳ бо ҳам ба ҳайси мураббӣ рӯбарӯ нашуда буданд ва имрӯз бори аввал аст ки ин ду мутахассис бо ҳам рӯбарӯ мешаванд ва чашми тақдирро бубинед дӯстони гиромӣ ки чӣ гуна ин ду чеҳраро маҳз дар Тоҷикистон рӯбарӯи ҳам қарор додааст. гурӯҳи доварон дар рафти бозии имрӯза иборат аз шахсони кордидаву бо таҷриба бо роҳбарии Гулмуроди Саъдулло даъват шуданд. ӯ имрӯз сардовар хоҳад буд ва Ҳасан Каримов аз Норак ва Фарҳод Хуралов аз Душанбе дар канорҳо кӯмак мекунанд. Саёҷон Зайниддинов аз Душанбе довари чаҳорум аст. ҳамчунин гурӯҳи видеодоварон бо роҳбарии Насрулло Кабиров аз Норак ва Фоқараев аз Шаҳри Нав ва Абубакр Маҳмадов аз Душанбе кор мекунанд. нозири доварон Ориф Ҷураев аз Душанбе ва комиссари бозӣ Ҷамшед Исроилзода аз Душанбе ҳастанд. инак фурсати он расидааст ки ба ҳайатҳои аввалияи ҳар ду даста дӯстони гиромӣ таваҷҷӯҳ кунем ва нахуст муаррифиро аз ҳайати дастаи мизбон оғоз мекунем. дар хати дарвоза рақами 55 Евгений Гриценко, рақами 14 Бахтовари Хуршед, рақами 23 Алиҷон Кароматлузода, рақами 26 Андрей Маркович, рақами 74 Сорбон Ғиёсов. ним муҳофизатгарон рақами 5 Ҷамшед Мақсумов, рақами 8 Абдураҳмон Нозимов, рақами 9 Азизбек Ҳаитов, рақами 17 Муҳсин Абдуғаффоров. ҳамлагарон рақами 11 Шоди Муродов ва рақами 25 Олаулова Аянвале. сармураббии даста Дмитрий Черешев. ҳайати аввалияи дастаи Истиқлол дар хати дарвоза рақами 1 Никола Стошич, дифоъгарон рақами 5 Содиқҷон Қурбонов, рақами 44 Ҷошуа
акпуҷе, рақами 21 ромиш ҷалилов, рақами 19 аҳтам назаров, ним муҳофизатгарон рақами 6 амирбек ҷурабоев, рақами 24 лоуренс, рақами 10 алишер ҷалилов, рақами 77 ризо деҳқонӣ, дар хати ҳамла рақами 11 муҳаммадҷон раҳимов ва рақами 63 манучер ҷалилов бозӣ мекунанд. Сармураббии даста Игор Черевченко ба ҳисоб меравад. хуб, тарҳи ҷойгиршавии футболбозони дастаи Равшан ба эҳтимоли ғолиб дӯстони гиромӣ дар бозии имрӯза 4-4-2 хоҳад буд, аммо дар мавриди мавқеъгирии футболбозони дастаи Истиқлол бояд бигӯем ки Игор Черевченко баъзан вақт мавқеъгирии футболбозонро дигар мекунад ва мо аз ҷумла дар бозии даври гузашта дида будем ки чӣ гуна Аҳтам Назаров дар хатти дифоъ не балки дар мавқеъи дигар бозӣ карда буд. хуб, имрӯз тарҳи ҷойгиршавӣ 4-2-3-1 аст ва ҳамин тавр дӯстони гиромӣ чун бозии имрӯза оғоз мешавад, мо шумо боз ба мавқеъгирии футболбозони ҳар ду даста таваҷҷӯҳи бештар хоҳем кард. инак нахустин талошҳо аз сӯи бозигарони дастаи Равшан барои ба ҳамла гузаштан натиҷа надод дар ин ҳолат ва тӯб бо ҳамин аз майдон берун мешавад. хуб, Аҳтам Назаров имрӯз ба хатти дифоъ баргаштааст. ӯ дар канори чап бозӣ мекунад. Дар марказ Ҷошуа Акбуҷе бо ҳамроҳии Содиқҷон Қурбонов ҳастанд. Дар канори рост Ромиш Ҷалилов. чаҳоргонаи дифоъгарон аз ҳамин футболбозон иборат ҳастанд. дар маркази майдон ду ним муҳофизатгари тахрибкор инҳо Амирбек Ҷурабоев ва Николас Лоуренс ҳастанд. дар хатти ҳамла аз як канор Муҳаммадҷон Раҳимов, аз канори дигар Ризо Деҳқонӣ, легионери эронии даста Алишер Ҷалилов дар нақши так муҳоҷим аст ва ҳамлагари марказӣ Манучер Ҷалилов. ана ҳамин гуна тарҳи ҷойгиршавии футболбозони дастаи Истиқлол аст дар бозии имрӯза. ва дар мавриди мавқеъгирии бозигарони дастаи Равшан боз ҳарф хоҳем зад. инҷо бубинед чӣ гуна ҳолати мушкил аст. дарвозабон бармегардонад. хело ҳам дастаи худро дар ҳолати ногувор қарор дод дифоъгари дастаи Равшан. ин Алиҷон Кароматлозода буд, дифоъгари ҷавон ки шояд дар ҳамин гуна лаҳзаҳо зери фишоре ки қарор дошт натавонист дуруст аз ҳамон ҳолат берун барояд ва тавре мо дидем Евгений Гритсенко бо таҷриба ҳолати мазкурро бартараф карда тавонист. ҳатман боз саҳнаи такрорӣ барои мо аз ҳамон ҳолат пешниҳод мешавад ва баъдан боз дақиқтар назари худро дар бораи ҳолати қаблӣ хоҳем гуфт. баъд аз он ки Сорбон Ғиёсов баргашт, дӯстони гиромӣ, тавре медонед дар бозӣ бо Панҷшер ӯ корти сурх гирифта буд. ин бозигар акнун дар рақобати имрӯза ба ҳайати асосӣ ҳамроҳ шудааст, мисли бозии гузашта ки зидди Барқчӣ ҳам дар ҳайати аввалия буд. ӯ дар хатти дифоъи марказ метавонад бозӣ кунад. дар паҳлӯи Алиҷон Кароматлозода аз ду канор бошад Андрей Марковичу Бахтовари Хуршед ҳаракат мекунанд. ҷои ёдоварист ки ҳам Алиҷон ва ҳам Сорбон метавонанд аслан дар ду канори хатти дифоъ бозӣ кунанд, вале аз оғози мавсими ҷорӣ чун баъзе мушкилиҳо дар мавқеъгирии дифоъгарони дигари марказӣ пайдо шуд, маҳз ин ду дифоъгари канориро Дмитрий Черишев ба марказ гузаронд. Алиҷон аслан таҷрибаи бозӣ дар хатти дифоъи марказро замоне ки дар Истиқлол буд дошт ва Сорбон ҳам қисман бозӣ карда буд, аммо бештар ӯро мо дар канори рост медидем. ба ин тартиб ин ду нафар ба марказ гузаронида шуданд. Маркович бо ҳамроҳии Бахтовари Хуршед аз канорҳо барои роҳандозии ҳамлаҳо саҳм мегузоранд дар нақши дифоъгарони канорӣ. хуб, дар марказ маълум аст Ҷамшед Мақсумов, Абдураҳмон Нозимов бозӣ мекунанд. аз канорҳо бошад Азизбек Ҳаитову Муҳсин Абдуғаффоров ҳаракат доранд. Шодӣ Муродов ба хатти ҳамла бевосита ба Олауло ва Аянвале кӯмак мекунад. ба фарқ аз бозии даври гузашта ки зидди Барқчӣ дар сафар Равшан 2-1 пирӯз шуд, мо тағйиротро мебинем дар ҳайати аввалия. инҷо пеш аз ҳама набудани Комрон Турсуновро бояд ишора кунем. маҳз ба ҷои ӯ имрӯз Шодиҷон Муродов аз дақиқаи аввал вориди майдон шудааст. ва ҳамчунин Шеридин Бобоев ҳам нест. ба ҷои ӯ аз дақиқаи аввал Муҳсин Абдуғаффоров ба майдон баромад. дигар бозигарон мавқеашон иваз нашудааст. зарбаи кунҷӣ дастаи Истиқлол тӯбро ба бозӣ даровард.
бевосита ирсоли тӯб дар ҳамон лаҳза ба ҷаримагоҳ дида нашуд. тавассути таркиби рӯи аз нав кӯшиш карданд футболбозони Истиқлол ки ҳуҷум барпо кунанд, аммо ин ҳадафи онҳо натиҷа надод. ба ҳар ҳол тӯб боз ба ихтиёри бозигарони Истиқлол гузашт ва ирсоли навбатии тӯбро ба ҷаримагоҳ мебинем, аммо Алиҷон Кароматлозода ин ҳолатро бартараф мекунад. мубориза давом дорад. футболбозони дастаи равшан кӯшиш карда истоданд ки хавфу хатарро дур кунанд ва дар навбати худ гӯем беҳадафона ба пеш тӯб намезананд, балки бо як ҳадафи муайян тӯбро ба худ гирифта барои роҳандозии ҳамлаи нав кӯшиш мекунанд ва имкониятҳоам барояшон метавонад дар ин замина пайдо шавад. ирсоли навбатии тӯбро мебинем. инҷо хело баланду ноаниқ буд партофти тӯб, бо ҳамин тӯб аз майдон берун шуд. муҳсин абдуғафоров ки аслан ҳамлагар аст, дӯстони гиромӣ, метавонад дар рафти бозии имрӯза маҳз ӯ дар нақши ҳуҷумкунандаи дуюм бошад ва ба Олаулло ва Аянвале кӯмак кунад. дар навбати худ Шодӣ Муродов аз хатти ҳамла ба хатти ним муҳофизаи канорӣ гузаштанаш ҳам аз эҳтимол дур нест, чун Шодӣ дар ин мавқеъ бозӣ кардааст ва таҷрибаи зарурӣ ҳам дорад. аз авт бахтовари Хуршед тӯбро ба бозӣ медарорад. қоидаи бозӣ вайрон шуд. як бори дигар ҳолатро метавонед бубинед. Ҷошуа Акпуҷе дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозиро вайрон карда буд. абдураҳмон Нозимов ирсоли тӯб ба сӯи ӯ, натиҷа надод ин партофт. ҳоло мубориза давом дорад ва футболбозони Равшан аз нав тӯбро гирифтанд. Азизбек Ҳаитов аз канори рост гузариши ӯро мебинем. ирсоли тӯб, аммо тӯб ба бозигари дастаи Истиқлол расида аз майдон берун баромада истодааст. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи мизбон. омодагӣ мебинанд футболбозони дастаи Равшан барои истифода аз вазъияти стандартӣ. тавре мебинед қисми зидди футболбозони дастаи Равшан ҳоло аз анамон маҳдудаи ҷаримагоҳ каме берунтар истоданд. ирсоли тӯб ва бозам аз бозигари дастаи Истиқлол тӯб аз майдон берун шуд ё на? хуб бибинед дувар ишора дорад ки аз назди дарвоза тӯб ба бозӣ дароварда шавад. ин каме нофаҳмиро ба вуҷуд овард, аммо аллакай қарор дар ин бора қабул шуд. боз ҳам футболбозони дастаи Равшан имконият пайдо мекунанд. вазъияти хатарнок аст. фурсати беҳтарин зарба ва дарвозабон Стошич бисёр олӣ бармегардонад ин зарбаро. имконияти беҳтарин буд барои Азизбек Ҳаитов, аммо тавре дидем пеши роҳи зарбаи ӯ гирифта шуд дар лаҳзаи қаблӣ. зимни роҳандозии ҳуҷумҳои худ футболбозони дастаи Равшан хело дақиқ ва бо суръати баланд ҳаракат карда истоданд, махсусан лаҳзаҳое ки футболбозони дастаи Истиқлол тӯбро ба марказ равон мекунанд. тӯбро дарҳол футболбозони дастаи Равшан гирифта ба аксил ҳуҷум мегузаранд. ҷамшед Мақсумов тӯбро ба бозӣ даровард ӯ. зарба аз масофаи дур хело баланду ноаниқ. Маркович дар ҳолати қаблӣ тавре дидед зарба зад ки он натиҷа надод.
мавсими гузашта вақте ин ду даста бо ҳам рӯбарӯ шуданд дар лигаи олӣ, ҳар ду бозӣ ба фоидаи дастаи Истиқлол хотима ёфта буд. аз ҷумла дар ҳамин майдон 23 июн Истиқлол 1-0 ғалаба кард. онҷо нофаҳмии зиёдеро ҳам яке аз ҳолатҳои баҳсноки ба вуҷуд омада ба миён оварда буд, аммо голе ки Ҳамадони Камолов дар дақиқаи 47 зад пирӯзии Истиқлолро дар ҳамон бозӣ таъмин кард. фоидаи бозӣ вайрон мешавад. зидди Ризо Деҳқонӣ вайрон шудани фоидаи бозиро мо дидем. дар ҳол Ризо пас медиҳад ба канори чап, ирсоли тӯбро мебинем ва дар ин лаҳза акнун тавре дида мешавад. бозигарони дастаи Истиқлол аз имконияти худ истифода бурда натавонистанд. аслан мо низ дуруст ҳамон ҳолатро дида натавонистем. дӯстони гиромӣ, баъдан дар марҳилаи дуюми чемпионати мавсими гузашта Истиқлол дар хонаи худ рӯзи 11 декабри 2024 Равшанро шикаст дод 1-0. ҳамон бозӣ ҳам баъзе нофаҳмиҳоро хотиратон бошад ба вуҷуд оварда буд. масалан лаҳзаи баҳсноки яке аз ҳолатҳо дер боз муҳокима шуд, аммо он рақобат аз ин ҷиҳат хотирмон буд ки пирӯзии Истиқлол боис бар он шуд то Равшан аз ҳамаи имкониятҳо барои ишғоли зинаи дуюм маҳрум шуд ва Равшан дар навбати худ мавсими гузаштаро дар зинаи сеюм ҷамъбаст кард бо 41 имтиёз. дар поёни ҳамон рақобат дар дақиқаи сеюм илова гардида Дарко Илиевский бозигари Истиқлол гол заду пирӯзии дастаашро дар ҳамон рақобат таъмин кард. 5 бозии охирро бо иштироки ин ду даста агар баҳо диҳем, пас дида мешавад ки дар онҳо бартари насиби Истиқлол аст. 4 ғалаба ва 1 бохт. ҷои таъкид аст ки соли гузашта ҳамчунин як бозии дигар бо иштироки онҳо дар суперҷоми Тоҷикистон баргузор шуд. Истиқлол 2-1 Равшанро рӯзи 11 май мағлуб карда буд дар Талко арена. хуб, ҳолати офсайд ба қайд гирифта мешавад. канори чапи дастаи Истиқлол дар оғози бозии имрӯза фаъолтар аст. ҳоло довар садои шаки худро баланд мекунад ва маълум мешавад ки боз ҳам офсайд буд. як бори дигар биёед бубинем. бале, ҳолати нобозӣ барои Ризо Деҳқонӣ дар ҳолати қаблӣ вақте такроран нишон дода шуд бар ало ба назар расид. натиҷаи охири дастаи Равшан дар мавсими кунунии лигаи олӣ хуб аст, яъне ба ин маъно ки даста дучори бохт намешавад дар 7 бозии охир. охири шикасти онҳо аз Эсхата буд дар даври дуюм ва аслан танҳо як бохт дорад Равшан ҳамин мавсим ки он аз дастаи бонкдорони шаҳри Хуҷанд буд. баъд аз шикаст аз Эсхата 3 пирӯзии паёпай, баъдан 3 мусовии паёпай ба қайд гирифта шуд ва ниҳоятан ба силсилаи мусовиҳо Равшан дар ҳафтаи гузашта дар вақти бозӣ бо Барқчии Ҳисор нуқта гузошт. он бозӣ ҳам мушкил буд дар шаҳри Ҳисор, вале Равшан тавонист пирӯзии худро то ба охир ҳифз кунад. инҷо ирсоли тӯбро мебинем, аммо дар ин нуқта аз футболбозони Равшан касе нест. Комрон Турсунов ва Ҷамшед Мақсумов ба задани 2 голи зудҳангом комёб шуданд дар дақиқаи 6 و 15 ва Муҳаммад Камол голи ҷавобӣ зада аз Бақчи ва дигар фурсат нашуд то бозигарони дастаи Барқчӣ ба бозӣ баргарданд. аммо як рӯйдоди нохуш дар қисми дуюм барои дастаи Равшан ин буд ки Шеридин Бобоев беҳтарин нишонзани даста дар мавсими кунунӣ дар дақиқаи 72 корти сурх гирифт. ҳолат мушкил буд барои худи Шеридин, ҳам пояш лағжид ҳамон лаҳза, аммо чӣ илоҷ, тибқи қонун қоида
он қоида вайронкунӣ ҳамчун корти сурх арзёбӣ мешуд ва ӯ корти сурх гирифту дар бозии имрӯза иштирок намекунад. дар чунин рақобатҳо, дар чунин набардҳо ҳатман агар дастаҳо бо ҳайъатҳои мукаммали худ, бо ҳайъатҳои пурраи худ иштирок кунанд, нуран алу нур мешавад ва ягон ҷои гапу сухани зиёдатӣ нахоҳад буд, беш аз ҳама дар мавриди оне ки агар футболбозони дигар имом мешуданд, агар бозигарони боқимонда имом мешуданд, метавонист рафти ин бозӣ дигар гуна шавад. ва мо тавре медонем маъмулан баъд аз ҳар як бозии ҳассосу муҳим дар ҷаҳони футбол ин гуна ҳолатҳо миёни мухлисон рух медиҳад, ин гуна баҳсу мунозираҳо ҳатман пайдо мешавад. амирбек ҷурабоев каме осеб гирифт дар лаҳзаи қаблӣ. мисоли туп ба канори чап. партофти навбатии тупро мебинем, аммо хело баланд. ва ниҳоятан туп аз майдон берун шуда истодааст. резеб ризо деҳқонӣ дар ҳолати қаблӣ пас дод ба алишер ҷалилов ва партофти алишер бошад. тавре дидед баланду ноаниқ буд. истиқлол ҳафтаи гузашта бозии худро муқобили вахш доир кард ва дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ бидуни гол 0-0 рақобат ҷамъбаст шуд. хело ҳунарнамои арзанда буд аз ҳарду ҷониб. ин он сифре буд ки аслан дӯстони гиромӣ дилгиркунанда набуд. баъзан вақт ҳисоби 0-0 мешавад дар бозиҳое ки мо мебинем аз рақобатҳои дигаре ки дар онҳо гол шудааст ҷолибтару диданинтар буд, бевосита агар мо худи рафти бозиро баҳо диҳем. вахш ки имрӯз дар мавсими кунунӣ аз ҷониби бисёре аз коршиносон ва мухлисону ҳаводорони футболи меҳан чун яке аз муддаиён баҳри зинаҳои ифтихорӣ арзёбӣ мешавад. хело арзанда бо истиқлол бозӣ кард, махсусан дар нимаи аввал, аммо дар қисми дуюм ба ҳар ҳол истиқлол бартарӣ дошт. имкониятҳои голзанӣ ҳам ба миён омад, вале онро футболбозони дастаи истиқлол истифода накарданд. муқобили муҳаммадҷон раҳимов дар лаҳзаи қаблӣ қоидаи бозӣ вайрон шуд. муҳаммадҷоне ки худ зода ва дастпарвари мактаби футболи равшани кӯлоб аст, яъне зодаи шаҳри кӯлоби бостонӣ ва дастпарвари мактаби ин шаҳр. боз ҳам баргашт ба истиқлол. солҳои қаблӣ дар равшан ҳам бозӣ мекард, махсусан мавсими гузашта, ва хело дар сатҳи олӣ бозӣ мекард, махсусан дар марҳилаи дуюми чемпионати кишварамон дар соли 2024. муҳаммадҷон раҳимов пас ба канори рост инҷо натиҷа намедиҳад. маркович паси на он қадар хуби ҳамдастаашро дуруст қабул карда натавонист. барои ӯ ҳам тавре гуфтем мушкил буд дар ҳамон лаҳза. имрӯз дар шаҳри бостонии кӯлоб тантанаи футбол аст, иди футбол аст. дӯстони гиромӣ, тавре мебинед варзишгоҳ моломоли мухлисон аст. ҳатто то ҳамин лаҳзаҳо ки ҳалқаи 18 дақиқаи рафти бозии имрӯза сипарӣ шуд, омадани мухлисон идома дорад ва онҳо ба оҳистагӣ боз варзишгоҳро пур карда истоданд. дар бозиҳои хонагии дастаи равшан мавсими кунунӣ хело шумораи зиёди мухлисон ташриф оварданд. инҷо партофти навбатии тупро мебинем ва алиҷон кароматуллозода ин ҳолатро бартараф мекунад. эътирози ӯ ба фикрам ба ҳамдастҳои дигараш буд ки дар лаҳзаҳои қаблӣ хело беэҳтиётӣ карданд ва бетаваҷҷӯҳӣ намуданд ба ҳуҷуми ташкил кардаи дастаи истиқлол. алиҷон ки худ солиёни зиёд дар истиқлол бозӣ кардааст ва аз ҳунару маҳорати футболбозони ин тим огоҳ аст, медонад ки як хато, як имкон додан ба истиқлол ба чӣ оварда мерасонад.
аз зарбаи кунҷии ирсоли тӯбро мебинем ва фурсати бисёр хуб пайдо шуд барои ҷошуа акпуҷе, дифоъгари марказии дастаи Истиқлол. зарбаи задаи ӯ бошад, тавре дидед, баланду ноаниқ буд. ҷошуа акпуҷе аллакай дар мавсими кунунӣ гол зад дар лигаи олӣ ва тавре маълум аст ин футболбоз бо истифода аз қаду қомати баланди худ дар вазъиятҳои стандартӣ ба дастаи Истиқлол кӯмаки зарурӣ расонида метавонад. байроштаи хоидаи бозиро мебинем. дар ин ҳолат иштибоҳ аз сӯи Содиқҷон Қурбонов дида шуд. ҳар ду даста имкониятҳо доштанд барои голзанӣ. Истиқлол дар оғози бозӣ ва баъдан Равшан бо гузораи тақрибан 10 дақиқа аз ибтидои рақобати имрӯза, аммо ҳар ду фурсат то кунун истифода нашуд ва бо ҳамин мо тавре мебинем ҳисоб дар бозии имрӯза кушода нашудааст. талоши навбатии футболбозони дастаи Равшан хело гӯрзаи зиёд мебарад Олауло ва Аянвале, аммо талошҳои ӯ натиҷа надод. Гритсенко бо зарбаи қавӣ тӯбро ба канори чап равон кард. инҷо хело хуб бахтовари Хуршед бо кӯмаки Муҳсин Абдуғаффоров тавонистанд аз ин ҳолат берун шаванд. ирсоли бисёрам хуб ба хатти ҳамла ба ҷое ки кушода мешуд Азизбек Ҳаитов, аммо Николас Тошичи бо таҷриба имкон надод ба Азизбек дар ҳамон лаҳза то аввалин шуда ба тӯб расад. паси хато аз сӯи футболбозони Истиқлол. дар натиҷа дар маркази майдон тӯб боз ҳам ба ихтиёри Равшан гузашт. имконияти навбатӣ метавонад пайдо шавад ва довар акнун садои уштаки худро баланд мекунад. интизор шуд Дулмуроди Саъдулло ки ҳуҷум бо чӣ анҷом меёбад ва танҳо баъд аз он садои уштаки худро баланд кард. дастгириву пуштибонии мухлисони дастаи Равшан ҳамин лаҳзаҳо ки эҳсос мешавад метавонад яке аз лаҳзаҳои бисёр хатарноке бошад дар бозии имрӯза бештар шуда истодааст. Абдураҳмон Нозимов тайёрӣ мебинад барои иҷрои зарба. аз эҳтимол дур нест ки зарбаро бо сӯи дарвоза ҳам равон мекунад ӯ. масофа дуртар аст. ба ҳар ҳол зарбаро мебинем. бисёр хатарнок ва тӯб ба сутуни дарвоза расида бармегардад. чӣ зарбаи хатарноке буд аз сӯи Абдураҳмон Нозимов. ҳуҷум бошад давом меёбад. боз як ирсоли дигар, аммо ин ҳолатро акнун футболбозони дастаи Истиқлол бартараф карданд. аз ҳисоби имкониятҳои хуби голзанӣ акнун бартарӣ насиби Равшан аст. 2-1. чун пештар аз Абдураҳмон Нозимов Азизбек Ҳаитов ҳам шонси беҳтарин дошт ва зарбаи задаи ӯро тавре мо дидем дарвозабон Николас Тошич бартараф карда буд. ҳоло саҳнаи такрории зарбаи задаи Абдураҳмон Нозимовро мо интизорем. аз дур акнун зарбаи задаи футболбози дастаи Истиқлол ҳам ба назар расид, аммо ҳолатро зери контроли худ нигоҳ медошт дарвозабон Евгений Гритсенко ва тӯб бо ҳамин аз майдон берун шуд.
خب حالت تکراری همون حالت که گفتیم بسیار خطرناک بود، ضربه جریمه‌ای اجرا کرده عبدالرحمن نوزیموف دیگر برای ما پیشنهاد نشد. شاید در لحظه بعدی دوستان گرامی برای ما پیشنهاد کنند. موقعگیری دسته‌های روشن و استقلال قبل از آغاز دیدار امروزه در جدول عمومی دوستان گرامی همین گونه است که اینجا فرصتی بسیار هم خوب و شادی مرادوف امکانیت داشت. بعد از او همدستش مارکویچ ضربه میزند. طوری میبینید اون نیز خیلی بلند و نوانیق توپ رو سوی دروازه روان کرده است. یک بار دیگر بیاید ببینیم چگونه شادی جان مرادوف به یگان مقابلیت جدی به مرکز میرفت و بعدا ضربه میزد. این همان حالتی که بالاتر گفتیم. یک بار دیگر میتوانید ببینید خیلی مانند با اصول‌هایی که در دوران در منچستر یونایتد بودن خود کریستیانو رونالدو ضربه جریمه‌ای را اجرا میکرد. ضربه زد عبدالرحمن نوزیموف. شادی مرادوف خیلی فعال است از کنار چپ. ادامه حرکت‌های او را می‌بینیم و پیشگاهی او گرفته می‌شود. بازیکنان استقلال توانستند هجوم حریف را برطرف کنند، اما در نوبت خود امکانیت برای آنها جهتی راه اندازی حمله پیدا نمی‌شود. استقلال صدرنشین جدول بود قبل از آغاز رقابت امروزه. آنها 21 امتیاز داشتند و روشن در زینه سوم بود با 16 امتیاز خود. میان این دو تیم وحش قرار داشت با 20 امتیاز. دسته مذکور علاقه رقابتی دوره مهمی خود را دیروز دایر کرد. شاید غیر انتظار برای بسیاری ها وحش در خانه خود با هولبوک 0-0 مساوی بازی کرد. اما در موسم کنونی حالت‌های مانند به این در لیگ اولی کم نیستند. یعنی تیم‌هایی که در قسم پایینی جدول مسابقه قرار دارند شاید از ایده اول چنین نماید که مقابل آنها دسته‌های پیشرفت با آسانی امتیاز میگیرند کم به میان نآمدند. دسته‌های قسم پایانی از دسته‌های بالایی امتیاز گرفته باشند. برای مثال پنچر که در زینه آخرین است با روشن خاطرتان باشد مساوی کرده بود. و در نوبت خود حاصلات در شب و روزی که چوری بعضی از مشکلی ها بود با دسته استقلال 1-1 مساوی بازی کرد. پیروزی احتمالی روشن در این رقابت جالبیت را در قسم بالایی جدول مسابقه باز هم افزون میکند. عموما امکان میدهد تا مخلصان دسته روشن برای قهرمانی در انتظار در موسم کنونی امیدوار شوند. وضعیت خطرناک است. با سمیرسولی توپ را میبینیم و جوشوا اکپوجه این حالت را برطرف میکند و اعتراضی سری وقتی بود درست هم دارد به موقعگیری هم دسته هایش. خیلی ناراضی است از بازی که این لحظه ها هم دسته هایش نشان میدهند و حق هم دارد جوشوا اکپوجه. فشار باشد تا رفت زیاد میشود. مخلصان دسته روشن هرچی بیشتر تیم خود را به پیش هدایت دارند و هرچی بیشتر فعالی دسته روشن را طلب کرده ایستادند. ارسال توپ رو میبینیم و در این حالت ببینید که از این وضعیت استانداردی هیچ چیز حاصل نمیشه. توپ تنها از میدان بیرون شد. جمشید مقسوموف ارسال توپ رو در لحظه قبلی انجام داد. با گریان کردن چراغ‌های تلفن‌های موبیلی خود مخلصان دسته روشن باز هم یک زدگی دیگر
зам карда истоданд ва рафти дидори имрӯза. вале тавре ман болотар гуфтам, то ҳамин лаҳзаҳо ҳатто бубинед ки аз се як қисми рақобат ҳам тақрибан пушти сар шудааст, омадани мухлисон ба варзишгоҳ кам намешавад. ҳарчи бештар мухлисон омода истоданд ва ҳамон қадар ташрифи зиёди онҳо боиси дастгирии бештари дастаи равшан мешавад ва ин албатта ба дилхоҳ дастаи меҳмоне ки дар клуб арена бозӣ мекунад метавонад як фишори рӯҳиву равониро ба вуҷуд орад. ба истиқлол шояд камтар, зеро дӯстони гиромӣ тавре мо медонем истиқлол таҷрибаи зиёди бозӣ дар чунин саҳнаҳоро дорад, махсусан қисми зиёди футболбозони ин тим ки узви тими миллии кишвар ҳастанд борҳо дар чунин ҳолатҳо буданд. инҷо ирсоли навбатии тӯб ва бартараф мешавад, аммо боз як зарба аз сӯи футболбозони истиқлол ва Николас Лоуренс ин зарбаро зад ки Евгений Гритсенко онро бартараф кард. тавре гуфтем пирӯзии эҳтимолии дастаи равшан боис бар он мешавад ки дар садри ҷадвал се даста миёни ҳам танҳо бо тафовути як имтиёзӣ мавқеъ гиранд. истиқлол дар зинаи якум боқӣ мемонад, вахш дар зинаи дуюм ва равшан дар зинаи сеюм бо 19 имтиёз. агар боканам онҳо пирӯз шаванд. ин лаҳзаҳо тавре мо хабардор шудем. дӯстони гиромӣ, дар бозии дигаре ки ҷараён дорад бо иштироки дастаҳои эсхатаи шаҳри хуҷанд ва клуби марказии варзиши артиш аз душанбе ҳисоб 0-2 аст ба фоидаи артишиён ва онҳо дар баробари бонкдорони шаҳри хуҷанд пешсаф ҳастанд ва дар ҷадвали онлайн ҳам тавре дида мешавад маҳз дастаи артиш ба зинаи сеюм баромадааст бо 18 имтиёз. аллакай дӯстони гиромӣ, бозие ки болотар гуфтем хотима ёфтааст. ҳисоб 0-2 ба фоидаи дастаи артиш ҷамъбаст шудааст ва онҳо воқеан ба зинаи сеюми ҷадвал баромаданд бо 18 имтиёз. дар ҷадвали онлайн равшан бо 17 имтиёз дар зинаи чорум аст, аммо мавқеи ниҳоӣ равшан баъд аз хотимаи даври мазкур аз натиҷаи бозии имрӯза метавонад боз ҳам беҳтар шуд. пас аз шикасти худ эсхата дигар имкон надорад дар ҳамин давр аз равшан дар ҷадвал пеш гузарад. ҷамшед махсумов, алиҷон кароматуллозода, сорбон ғиёсов, абдураҳмон нозимов ва дар лаҳзае ки дастаи равшан ҳуҷумҳои худро оғоз карда истодааст, умед ду дифоъгари канорӣ хело ҳам баланд баромаданд. бахтовари хуршед ва Андрей Маркович ба ҷои онҳо ду ним муҳофизатгар поинтар фаромада дар роҳандозии ҳамлаҳо саҳм мегузоранд. партофти навбатии тӯб аммо бенатиҷа аст ва маҳз бахтовари хуршед дар ин ҳолат тӯбро ба ҷаримагоҳ партофт кард. тавре болотар гуфтем, имрӯз як тантана ва иди ҳақиқии футбол буд дар клуб шаҳри бостонӣ ва аз рӯи хабарҳое ки дастраси мо шуд қабл аз оғози бозии имрӯза бо иштироки ин ду даста барномаҳои гуногуни фарҳангиву фароғатӣ роҳандозӣ гардид.
ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлолро мебинем. имконият пайдо мешавад барои Ризо Деҳқонӣ, аммо пеши роҳи ӯро гирифтанд. ба як бозигар ҳоло ёрии тиббӣ лозим аст. аз ин сабаб довар ишора дорад ки тӯбро ба бозӣ надароранд. ба ҷои ёдоварист ки дар барномаи фарҳангию фароғатӣ қабл аз оғози ин рақобат тавре мо дидем ҳунармандони машҳур ташриф оварда буданд ва хело як муҳити зебову идона дар ин майдон дида шуд. ва акнун мо бевосита ба тамошои худи бозие ки дер боз интизораш будем пардохтем. то ҳамин лаҳза рақобат албатта пуршиддату ҷолиб ҷараён дорад. имкониятҳои хуби голзанӣ ба миён омаданд бо иштироки ҳар ду даста. фурсати акпуҷеро ҳам ба эътибор бигирем барои Истиқлол. метавонем бигӯем ки ҳар даста дутои имкониятҳои хуб доштанд, аммо то ҳамин лаҳза тавре мебинед ҳисоб кушода нашудааст. мисли навбатии тӯб натиҷа надод. аз дур зарбаи бисёр хатарнок аст дар ин лаҳзаҳо, аммо каме баландтар. Ромиш Ҷалилов дарвозаро ба нишон гирифт, вале тавре дидед зарбаи задаи ӯ андаке баландтар рафт. шоди муродов фаули навбатии ин футболбоз. инҷо пас медиҳад ба Олаулаве ва чӣ гуна ҳолат! автоголи бозигарони дастаи Истиқлол дар дақиқаи 37-ум. як ҳуҷуме ки дифоъгарони дастаи Истиқлолро ғофилгир кард, боис бар он шуд ки онҳо бо иштибоҳи худ ба дарвозаашон тӯбро равон кунанд. хело ҳам дигарфаҳмии хуб ва таркибороии ҷолибе дар ҳамон лаҳзаҳо аз сӯи футболбозони дастаи Равшан дида шуд. ҳатман саҳнаи такрориро баъд аз чанд лаҳза хоҳем дид. то он муддат бошад мо шумо шодиву хурсандии мухлисони дастаи Равшани Куллобро мебинем. ҳамдастҳо Олаулов ва Аянвалиро табдил карда истоданд, аммо бояд бигӯем ки дар баробари ӯ нақши Шоди Муродов ҳам дар роҳандозии ин ҳамла ба ғоят бузург буд ва мо шумо такроран метавонем бубинем. Шоди Муродов пас медиҳад ба Олаулове, сипас ӯ хост пас диҳад ба Азизбек Ҳаитов ва инҷо футболбози дастаи Истиқлол, агар хато накунам, Аҳтам Назаров буд дар лаҳзаи қабле ки иштибоҳан тӯбро ба дарвозааш равон кард. автогол дӯстони гиромӣ ва бо ҳамин дастаи Равшан дар ҳисоб ба пеш мебарояд. ва зимни такрори дактараш такрори лаҳзаҳое ки гол зада шуд мо шумо таваҷҷӯҳ кардем. маълум мешавад ки ягон қоидавайронкунӣ набуд, ягон ҳолати дигари баҳсноке ки боиси норозигии ини он ҷониб бошад вуҷуд надошт. гол ба эътибор гирифта шуд ва дастаи Равшан акнун дар ҳисоб ба пеш мебарад. Ризо Деҳқонӣ аз сӯи бахтовари Хуршед боз дошта шуд дар лаҳзаи қаблӣ. бале Аҳтам Назаров иштибоҳан тӯбро ба дарвозаи худ зад. бо ҳамин автогол дар лаҳзаи қаблӣ боис бар он шуд ки Равшан дар ҳисоб ба пеш барояд. ҳоло дӯстони гиромӣ, албатта бозӣ дар пеш аст ва рӯйдодҳои дигари муҳиму ҷолиб мо шуморо интизорам ҳастанд.
футболбозони дастаи равшан ин ҳолатро акнун бартараф мекунанд. ва бубинед чӣ гуна ҳолат ба миён меояд. Никола Стошич дар ҳолате ки ба ӯ пас додааст ҳамдастааш боз ҳам хафотар рафта истода буд. ба ҷои оне ки пештар биёяду тӯбро гӯем барвақттар соҳиб шавад ва хавфу хатари эҳтимолии минбаъдаро аз байн барад. ба Андрей Маркович корти зард нишон дода мешавад. ин нахустин корти зарде аст ки довар дар бозии имрӯза аз ҷайбаш берун кард. як бори дигар биёед бубинем бар зидди Муҳаммадҷон Раҳимов. майрон шудани қоидаи бозиро дар ин ҳолат мо шумо дидем. вазъиятҳои стандартӣ бо иштироки Истиқлол дар лаҳзаҳои қаблӣ хавфу хатари зиёдеро ба миён оварда буд. ин маротиб ҳам шояд имконияте барояшон пайдо шавад. Акпуҷе тӯбро на он қадар хуб қабул кард. баъдан бозигари дастаи равшан тӯбро зада аз майдон берун мекунад. ромиш аз авт тӯбро ба бозӣ медарорад. партофти дуюмиум ҳам натиҷа надод. равшан дар ҳол ба аксил ҳуҷум фирор мекунад. имконияти беҳтарӣ метавонад пайдо шавад. Азизбек Ҳаитов пасиюн на. инҷо ду футболбози дастаи Истиқлол пеши роҳи ин ҳамларо гирифтанд ва кӯмак карданд ки Никола Стошич хавфу хатарро ба пуррагӣ бартараф кунад. андаке ба ҳар ҳол аз нигоҳи ба вуҷуд овардани имкониятҳо ва талошҳое ки дар майдон буд, равшан бо дар назар дошти масъулияти мизбоние ки дошт дар оғози рақобати имрӯза соҳиби бартарӣ шуд. дар натиҷа мо дидем ки дар дақиқаи 37 онҳо ба ҳадафи худ расиданд ва ба задани голи аввал ноил шуданд. аммо акнун рақобати тезу тунду ҷолиб миёни ин ду даста моро дар пеш интизор аст ва ҳатман ин дастаҳо боз як ҷолибияту ҷаззобияти бузургеро метавонанд барои тамоми дӯстдорон алоқамандони футболи кишвар ба вуҷуд оранд. Азизбек пасию олауло ва Аянвале аввалин шуда ба тур мерасад. дар ин ҳолат тӯбро нигоҳ медорад. пасию вазъияти хатарнок аст ва дарвозабон Стошич тавонист ки ин зарбаи Азизбек Ҳаитовро бартараф кунад. Азизбек хело зарбаи қавӣ зад сӯи дарвозаи ҳариф. як бори дигар биёед бубинем. аз ин ҷо беҳтар диданамон мумкин. зарбаи задаи Азизбекро ва воқеан ҳам саҳнаи такрорӣ ин чизро бори дигар барои мо собит мекунад. Амирбек Ҷурабоев пас ба Ризо Деҳқонӣ. идомаи ҳамларо бо иштироки ин футболбоз мебинем ва зидди ӯ қоидаи бозӣ вайрон мешавад. бахтовари Хуршед ба хато роҳ дод. ин бори аввал нест ки ба ин тартиб бахтовар зидди Ризо Деҳқонӣ қоидаи бозиро вайрон карда истодааст. як бори дигар биёед бубинем. Ризо Ойсак тӯбро гузаронд ва хост баъдан боз ҳамларо давом диҳад, аммо ҳариф ба ӯ монеъ шуд. хуб, вазъияти стандартӣ хело наздик аст ба дарвозаи Евгений Гриценко. Алишер Ҷалилов дар назди тӯб зарба мезанад рост сӯи дарвоза ва Гриценко ин ҳолатро бартараф мекунад. дар рафти бозӣ бо вахш се имконияти монанд ба ҳамин буд.
دو دفعه منوچهر جلیلوف ضربه زد، یک دفعه علیشیر جلیلوف و هر سه ضربه هم خطرناک بودن، اما اونجا نیز دروازه‌بان آدم کوواچ خیلی هنری خوب نشان داده بود. گریتسنکو هم در این لحظه ضربه رو برمیگردونه. ادامه هجوم فوتبالبازان دسته استقلال رو میبینیم. پرتافت نوبتی توپ اکنون طور اشاره می شود در لحظه قبلی آفساید هم با قید گرفته شده است. یک بار دیگر نتواند ببیند. بله، حالت آفساید وجود داشت برای صدیق جان قربانوف. طبق خبری رسمی که در صحیفه دسته روشن نشر شد، 10 دقیقه تا آغاز رقابت امروزه حدود 15,000 مخلص به ورزشگاه تشریف آورده بودند، اما طوری ما می‌بینیم چون قسم یکم هم به خاتمه خود نزدیک شده است، آمدن مخلصان کم نمی‌شود به ورزشگاه. 1 دقیقه وقت اضافه شد به قسم یکم بازی امروزه. بله، تلاشی او و طور میبینیم اینجا هیچ چیز اشاره نمیشود. توپ هم از میدان بیرون برآمد، اما داور اشاره کرده است که لحظه صبر کند دروازه‌بان. سرمربی تیم ملی کشور گلا شکیلادзе رو امروز ما در ورزشگاه میبینیم. مربی گرجی الکی فهرستی وسیع دسته منتخب کشور رو نشر کرد که اونجا 55 فوتبالباز هستند. البته نه همه اونها به تیم ملی جلب میشن، یک قسمی اونها به دسته منتخب المپیک کشور باید جلب گردند. بله، طور مربی اشاره کرد حتما این فوتبالبازان را زیر نظر دارد و باید اونها آماده باشند، در هر لحظه میتوانند به تیم ملی جلب کرده شوند در آینده نزدیک. لحظه بحثناک مذکور رو در حجره ویدیو داوران هم دیده ایستادند. دوستان گرامی، طور ما دیدیم هنگام ارسال توپ به اولاولو و آینوالی آفساید نبود و این معنی آن را دارد که حتما پنالتی رو بررسی دارند. بعد از خلاصه گیری نهایی حتما داور نیز قرار خود را میبرد. خوب، با فکرم داور به نزد مانیتوری ور می رود و میدونید نه تنها حالت قاعده ویران کنی بلکه احتمالی رسیدن توپ به دست هم بررسی شده است در همان حالت. بیاید ببینیم. به دست یک پوجه رسیدن توپ دیده نمی شود به هر حال، اما حالت بعدی که زیدی اولاولو و آینوالی تو کجا قاعده بازی رو اکپوجه ویران کرد، همین چیز رو بررسی دارم. اندک برخورد هست به هر حال دوستان گرامی، این رو هم باید بگویم. ولی سوالی اساسی این است که تا کجا برای چنین برخوردها پنالتی تعیین کردن ممکن، زیرا دفاع دیگری استقلال بیشتر قرار داشت. این حالت رو البته بیشتر مسئول کنترل میکرد، ولی اولاولو و آینوالی تلاش زیاده داشت تا به توپ برسد. خوب، گلمراد سعدالله برمیگردد و قراری او را ما انتظاریم دوستان گرامی. خب نه، چیزی نیست، اگرچند کم برخوردم بود اما اون برای تعیین پنالتی اساس شدن نمیتواند.
یعنی چون به نظر رسید که بیشتر اولاولو و ایانواله اندکی نمایشگرانه خود رو به زمین پرداخت قبل از آن که برخورد جدی بین او و حریف به میان آید. با همین دوستان گرامی بعد از تحلیل بررسی طولانی وضعیت بحثناک قبلی داور صدای که خود را بلند میکند و دست به تنفس میروند. ما و شما را در قسم دوم باز فکر میکنم لحظه جالب و دیدنی در رقابت امروز در کلاسیکوی فوتبال تاجیک با اشتراک روشن کلوب و استقلال دوشنبه انتظار است. حالا باشد تنفس است، بیاید چند لحظه استراحت کنیم، بعدا برمیگردیم برای تماشای قسم دوم. با ما باشید.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، این ورزشگاه کلوب آرنا است در شهر بوستونی کلوب و طور ما شاهد شده ایستادیم در کلاسیکوی فوتبال تاجیک بعد از خاتمه قسم یکم در بازی با اشتراک دسته‌های روشن کلوب و استقلال دوشنبه حساب 1-0 است با فایده دسته میزبان. گلی که در دقیقه 37 زده شد، دقیقش گل به خودی و یا افتگول باعث بر آن گردید که دسته روشن در حساب به پیش براید. احتم نظرف اشتباهان البته در همان لحظه توپ را به دروازه خود روان کرد. اینک با شروع قسم دوم در حال دو تغییرات در هیئت دسته استقلال روی دست گرفته شد. در این باره بعد از چند لحظه خواهیم گفت. خودی فوتبالبازان دسته استقلال باشد در حال به فشار گذاشتند و هجومی آنها در لحظه قبلی دیده شد. خب از هیئت احتیاطی دسته استقلال به میدان دوستان گرامی حملگری جوان مسرور غفورов رقم 17 برآمد. او به جای محمد جان رحیمов بازی میکند و فوتبالباز دیگر دفاعگر کناری تبریز اسلامов است که به جای احتم نظرف وارد میدان شد. هیئت‌های پوره هر دو دسته را برای قسم دوم یک بار دیگر به این ترتیب گفته گذاشتنمون به مورد است. اینجا باز یک هجوم دیگری دسته استقلال با همین برطرف میشود. چون عادت از میزبانان دیگر بار شروع میکنیم. در خط دروازه یوگنی گریتسنکو از فوتبالبازان خط دفاع از دو کنار بختیاری خورشید و اندری مارکویچ هستند. در مرکز علی جان کرامتلوزاده با سوربون یوسف روزی دارند. نیم محافظتگران جمشید مقسومov، عبدالرحمن نازیمov، عزیزبک حیتف و شادی جان مرادov هستند. در خط حمله محسن عبدالغفارov با همراهی اولاولا و ایانوالی بازی میکنند. سرمربی دسته دمیتری چریشف از کشور روسیه است. هیئت دسته استقلال باشد عبارت از بازیگران زیرین. در خط دروازه نیکولاس توشیچ، فوتبالبازان خط دفاع در مرکز صدیق جان قربانov با جوشوا اکپوجه، در کنارها رومیش جلیلов و تبریز اسلامов اکنون بازی میکنند. نیم محافظتگران امیربек جورابویف، نیکولاس لورنس، علیشیر جلیلov و ریزو دهقانی هستند. حملهگران منوچهر جلیلov و مسرور غفورov. سرمربی ایگور چریفچنکو. در جویی شوی 4-2-3-1 در دسته روشن باشد. در جویی شوی به احتمال زیاد طوری گفتیم 4-4-2 است، اما آنجا هم بعضی نشانه های 4-2-3-1 دیده می شود. مثلا حالت هایی که به هجوم میگذارند فوتبالبازان این تیم چگونه در کناری راست پیدا می شود عزیزبک حیتف و هجوم دوام دارد. تبریز اسلامov از کنار خواست پرتافتی توپ را انجام دهد اما کامیاب نشد. گروه داوران در بازی امروزه با راهبری گلمراد سعدالله کار کرده ایستادند. یکی از داوران با تجربه ترین در کشورمان است گلمراد سعدالله. مخصوصا موسم 2024 و 25 او در بازی‌های بی‌نهایت مهم در لیگ قهرمان‌های اولی آسیا یا لیگ قهرمان‌های الیت آسیا مرحله سوم انتخابی جام جهانی 2026 و چند مسابقه دیگر کار کرد. از جمله دیدار دسته‌های منتخب چین، عربستان سعودی، کره شمالی، ایران، اندونزیا، بحرین در لیگ چمپیون‌های الیت آسیا باشد. رقابت‌های العین با الصد که العین قهرمانی فعلی مسابقه بود، شانگهای پورت رو با سنترال کوست، الاهلی سعودی رو با الشرطه و یک قطار بازی‌های دیگر رو حکمی کرده است که تجربه غنی دارد. فکر دارم از شیوه و اسلوبی حکمی او یگان اعتراض و ناراضگی در مجموع در رفتی بازی امروزه به میان نیامده است. حتی حالتی که بحثناک بود در پایان قسم یکم احتمال تعیین پنالتی بررسی میشد، خودی گلمراد سعدالله رفته دید ور را و برگشت و آمد اشاره کرد که آنجا ویران شدن قاعده بازی دیده نشد. نافهمی بین عزیزبک حیتف و مسرور غفورov است. با دخالت فوتبالبازان دیگری با تجربه این نافهمی از بین می روند.
партофти навбатии тӯб босам ба самти Олауло ва Аянвале буд, аммо ӯ ба тарафи дигар кушода мешуд ва интизори паси ҳамдастааш ҳам аз дар канори дигар буд дар ҳамон лаҳзаҳо Олауло ва Аянвале. ҷамшед мақсумов пас ба канори чап. клуб аз майдон берун мебарояд. Шодиҷон Муродов аз фаъолтарин бозигарони дастаи Равшан дар дидори имрӯз аст. умуман гурӯҳи бозигарони хатти ҳуҷуми дастаи Равшан дар қисми якум хело ҳамдигарфаҳмии хуб доштанд ва дар роҳандозии ҳуҷумҳо низ фаъолии онҳо бар аъло мушоҳида шуд. алиҷон тӯбро ба қафо бармегардонад. Евгений Гритсенко боз ҳам пас медиҳад ба Кароматуллозода. зери фишор қарор гирифт алиҷон. довар бошад ишора ба он дорад ки қоидаи бозӣ вайрон шуд. тавре гуфтем аз рӯи маълумотҳои оморӣ бармеояд бозиҳои охир бо иштироки ин ду тим ба фоидаи дастаи Истиқлол зиёдтар ҷамъбаст шудааст. аммо дар ин байн бояд фаромӯш накунем ки Равшан дар соли 2023 дар рақобатҳое ки зидди Истиқлол дошт хело натиҷаҳои олиро ба қайд гирифта буд. онҷо пирӯзӣ ҳам дар суперҷом буду ҳам дар чемпионат ва наздик буд ки Равшан дар ҳамин майдон тирамоҳи 2023 дар финали ҷоми кишварамон муқобили Истиқлол комёб шавад, аммо дар силсилаи зарбаҳои пеналтӣ баъдан онҳо шикаст хӯрданд. қоида вайронкунӣ Амирбек Ҷурабоев ба эътибор гирифта шуд. аслан Равшан дар мавсими 2023 дар рақобатҳои лигаи олӣ ду бор Истиқлолро мағлуб карда буд. ва тавре гуфтем баъд аз як сол дар соли 2024 бошад баръакс шуд. дар ҳар ду бозии Истиқлол тавонист бар дастаи Равшан ки ҳарифи асосияш аст дар лигаи олӣ пирӯз ояд. Николас Лоуренс ирсоли тӯб аз сӯи ӯ натиҷа намедиҳад. хуб имкони зарбазаниро албатта аз даст дод дар лаҳзаи қаблӣ Алишер Ҷалилов. муҳсин Абдуғафоров тӯбро нигоҳ медорад ва баъдан тавре дидем Ризо Деҳқонӣ ба Шодиҷон Муродов бархӯрд, аммо чун тӯб дар ихтиёри бозигарони Равшан буд, довар иҷозат дод ки бозӣ давом ёбад. ҳассосияти бозӣ дар авҷи аълои худ аст. дӯстони гиромӣ, ва инҷо Олауло ва Аянвале хело фаъол аст.
خب талоши ӯ барои анҷом додани партоф натиҷа надод ва баъдан маълум мешавад ки офсайд будааст барои ҳамлагари дастаи равшан. каме ноҳамоҳангӣ, каме ҳамдигар нофаҳмӣ байни футболбозони дастаи Истиқлол дида мешавад. оғози қисми дуюмро бо як шиддати баланд, бо як ангезаи калон шурӯъ карданд, аммо баъдан чунин ба назар расид ки оҳиста-оҳиста ангезаву иштиёқи онҳо андаке кӯҳиш ёфт. ҳариф бештар тавонист ҳамлаҳои эҳтимолии дастаи Истиқлолро бартараф кунад ва имконияте ба футболбозони дастаи пойтахт ба миён намеояд. шояд акнун фурсате пайдо шавад. аз канор гузариши бозигари дастаи Истиқлолро дидем, аммо ин ҳуҷум бартараф мешавад ва тубробои бисёр хуб аз сӯи футболбозони Истиқлол. имконият ҳаст, то ба охир мубориза давом дорад. ризо деҳқонӣ тубро ба ҳамдастояш баргардон. Табрис Исломов бошад, ирсоли тубро анҷом медиҳад ва чӣ шонси хуберо аз даст медиҳанд бозигарони Истиқлол дар ҳамин лаҳза. Алишер Ҷалилов ишора ба он дорад ки он ҷо қоидаи бозӣ вайрон шуда буд. мову шумо ҳоло имкон дорем саҳнаи такрориро бубинем. ин фурсате буд ки бозигарони дастаи Истиқлол тубро рабуданд, баъдан партофт. ризо деҳқонӣ тавонист пешдастӣ кунаду аз Шодиҷон Муродов тубро гирифт. баъдан боз як ирсоли дигар ва Алишер аслан даъвояш бар сари ин буд ки зарбаи кунҷӣ бояд таъин шавад, вале дар ҳамон ҳолат довар тавре ишора кард на, танҳо аз назди дарвоза бояд туб ба бозӣ даромад бошад. ва ҳамин гунам шуд. мову шумо дидем Гритсенко тубро ба бозӣ даромад. дӯстони гироми аён аст ки ҳисоби 1-0 бисёр нозук аст ва метавонад ҳар лаҳза иваз шавад. аз ин рӯ бозигарони дастаи Истиқлол ҳам хело талош мекунанд то ин тафовути андаки дар ҳисоб ба миён омадаро аз байн баранд. аз сӯи дигар бозигарони Равшан талош бар он доранд ки ҳатман голи дуюмро зананду боз ҳам тафовут зиёдтар шавад ва онҳо эътимоду боварияшон барои комёбии ниҳоӣ бештар гардад. муборизаи пай дар пайи бозигарони ҳарду даста дар наздикии ҷаримагоҳи Истиқлол давом дорад. футболбозони Равшан бештар бартариро дар ихтиёр доранд. вазъияти хатарноки навбатӣ метавонад ба миён ояд. ирсоли тубро мебинем, дарвозабон бартараф кард ва дарвоза холӣ буд, аммо Ҷамшед Махсумов чӣ гуна дар ин ҳолат зарба мезанад. шонси олитарин дар рафти қисми дуюм барои дастаи Равшан. як бор дигар метавонед бубинед. Маркович партофти тубро анҷом дод. бисёр як партофти маҳину мавзуни туб аз сӯи ӯ буд. дарвозабон Стошич пешдастӣ кард, аммо чунин ҳолат ба миён омад ки боз як шонси беҳтарин барои футболбозони Равшан буд. ва зарбаи задаи Ҷамшед Махсумовро тавре мо дидем дар ҳамон ҳолат баланду ноаниқ иҷро шуд. ирсоли туб ба канори рост. Масрур Ғафуров афтид, аммо аз ҷои худ бархост ва муборизаро давом дода истодааст. ин футболбози ҷавон имконият барои бозигарони дастаи Истиқлол ҳамин лаҳзаҳо ба миён меояд ва боз ҳам талаби оне ки зарбаи кунҷӣ бояд таъин шавад рад карда мешавад аз сӯи довар. ба фикрам дуруст ҳам мекунад Гулмуроди Садулло, чунки дар лаҳзаи охир расиши туб ба бозигари дастаи Равшан дида нашуд. партофти бисёр ҳам хатарнок буд сӯи дарвозаи худ аз сӯи Ҷошуа Акпуҷе ва дарвозабони худро дар чӣ ҳолати мушкил ӯ қарор дод.
идомаи ҳуҷуми бозигарони равшанро мебинем. онҳо хело фаъол ҳастанд дар тӯбрабоиҳо дар нимаи майдони ҳариф. ва прессинги шогирдони Дмитрий Черишев зуд аз худ дарак дода истодааст. Ризо Деҳқонӣ توپ در اختیار فوتبالبازان دسته استقلال باقی میماند. پس با لورنس پرتافت جوابی به کناری راست. اینجا امکانیت هست، ضربه رو میبینیم و دروازه‌بان یوگنی گریتسنکا بسیار عالی اینجا حرکت میکند و کنجی نزدیک دروازه اش را دفاع میکند. استقلال در قسم یکم هم برابر با روشن امکانیت های گلزنی را به وجود آورد، اما نتوانست از آنها استفاده با ثمر کند. مخصوصا در آغاز رقابت ما طور دیدیم بعد از نفهمیه که بین علیجان کرامت‌الله‌زاده و یوگنی گریتسنکا بود، شانسی بهترین برای استقلال پیدا شد تا حساب شده شود و این فرصتی که رامیش جلیلوف داشت و ما و شما صحنه تکراری آن را می‌بینیم. در نوبت خود نیکلاس لورنس از آن ناراضی است که در لحظه قبلی هنگام قاعده ویرانکنی داور اعتبار نداد. ارسال توپ را دیدیم، مبارزه دوام دارد. با فرصت برای بکس هجوم گذاشتن جمشید مقسوموف پاس میدهد. شادیجان مرادوف با پیش میرود، همدسته دیگرش هم هست و از بین دو فوتبالباز استقلال خواست توپ را گذراند اما کامیاب نشد. شادیجان اگر میگذاشت توپ در همان حالت شانسی بهترین برای راه اندازی یک حمله دیگر برای فوتبالبازان دسته روشن میتوانست پیدا شود. لحظه توقف میکنند هر دو دسته. حالا با یک فوتبالباز دسته روشن کمکی تیبی لازم است. همین حالت برخورده که شادیجان مرادوف با مسرور غفوروف داشت طوری میبینید باعث بر آن شده است که فوتبالبازی دسته روشن اندکی آسیب گیرد. با استفاده از این فرصت هر دو مربی بازیگران را به نزد خود دعوت کردند، مخصوصا دیمیتری چریشف و پیوسته با آنها صحبت میکند و دستور سپارش ها میدهد. مربی مذکور ممکن هم تجربه غنی دارد دیمیتری چریشف، مثلا یک مدت به حیث مربی کار کردنش در باشگاه شاهانه ریال مادرید جوی توجه مخصوص است و فرزند او دنیس چریشف هم دست پروری مکتب فوتبالی ریال مادرید بود. چند بار رانهای این تیم خیلی کم به میدان برآمد، اما زمانی بازی کردنش در اسپانیا هنر و مهارت خاصی او دیده میشد و بعدا در تیم ملی روسیه هم بازی بسیار خوب و جالب داشت فرزندی او. اما خودی دیمیتری چریشف باشد، اگر ما فعالیت مربیش را به اعتبار میگیریم بیشتر در دسته‌ای بود که در فنل بازی میکردند، یعنی در مردوویا، نیژنی نوگورод، شینیک و یک قطار دسته‌های دیگر، یعنی در دیویزیون دوم فوتبالی کشور روسیه. یک مدت در دسته سویل اسپانیا هم به حیث مربی فعالیت داشت موسم 2015 و 16. خوب روشن قاعده بازی رو در همین نقطه به اعتبار گرفت داور. معلوم می شود که اونجا زیدی ریزا دهقانی قاعده بازی ویران شده بود.
вазъияти стандартӣ. Амирбек Ҷурабоев ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ва шонс барои бозигарони Истиқлол, аммо дар ин ҳолат тавре мо шумо дидем зарба рост сӯи дарвоза нарафт. инак дӯстони гироми тағйирот дар ҳайати дастаи Истиқлол боз ҳам аз майдон гирифта мешавад. Манучер Ҷалилов ва ба ҷои рақами 66 Рустам Камолов ба майдон мебарад. Рустам Камолов ним ҳофизатгар аст. ӯ ба фикрам ба канор мегузарад, ду бозӣ мекунад ва дар нақши ҳуҷумкунандаи марказӣ мо ин дақиқаҳои баъдӣ бояд Масрур Ғафуровро бибинем, чун футболбоз зиёдтар таҷрибаи бозӣ дар нақши ҳамлагари марказиро дорад. талошҳои навбатии бозигарони дастаи равшан барои монеа эҷод кардан ба ҳуҷуми рақиб инҷо натиҷа надод. Табрез Исломов пас ба марказ, Николас Лоуренс, Мусам Табрез, ӯ ба хафотар пас медиҳад. Амирбек Ҷурабоев, Алишер Ҷалилов аз дур дарвозаро ба нишон гирифт, аммо зарбаи бо пои чап задаи ӯ хело баланду ноаниқ буд. партофти навбатии тӯб боз ҳам бисёр хуб ба хатти ҳамла буд. идомаи талошҳои футболбозони Истиқлолро мебинем. бештари ҳуҷумҳо тавре дидед тавассути канори рост дар қисми дуюм ба миён омада истодаанд. ва ин бо он сабаб рух медиҳад ки маҳз ба ҳамин канор мегузарад Ризо Деҳқонӣ. ин футболбоз дар қисми якуми бозӣ ҳам дар каноре ки бозӣ мекард пайваста хавфу хатар аз ҳамон ҷо сар мезад. андаке осеб гирифта буд дар яке аз бозиҳои қаблӣ. аз ин сабаб дар бозии даври гузашта Бовахш аз дақиқаи аввал ба майдон набаромад. Ризо Деҳқонӣ мо имрӯз мо ӯро дар ҳайати аввалия мебинем ва бозияш хело хубам ҳаст. бозигарони ҳайати эҳтиётии дастаи Истиқлолро мо шумо дидем. Истиқлол то ҳамин лаҳза 3 нафарро иваз кардааст, боз метавонад 2 нафари дигарро иваз кунад. имкони интихоб зиёд аст барои истоди мураббиёни дастаи мазкур. аз ҷумла 2 футболбози узви дастаи мунтахаби 17-солаи кишвар Муҳаммад Наздиев ва Рамазон Бахталиев дар ҳайати эҳтиётӣ ҳастанд. ҳамчунин Рустам Соиров, Руслан Хайлоев, Шаҳром Сулаймонов, дарвозабон Сафаралӣ Музаффар дар ҳайати эҳтиётӣ ҳоло боқӣ мондаанд ва Евгений Гриценко корти зард нишон дода мешавад. сабаб албатта маълум аст. барои вақтро
кашол доданд. камолов пас медиҳад ба канори чап. Ризо Деҳқонӣ то ба охир талош карда истааст легионери эронӣ, аммо тӯбро аз даст дод. ва инҷо ҳам довар ягон қоида вайронкуниро намебинад. идомаи ҳуҷумро мо шумо дида истодаем ва чӣ хатои таҳшатноке метавонист ҳамин лаҳзаҳо иттифоқ афтад аз сӯи футболбозони дастаи Равшан. мисли ҳолате ки худи бозигарони дастаи Истиқлол ба дарвозаашон гол зада буданд. алиҷон Кароматуллозода дар лаҳзаи қаблӣ иштибоҳ кард ва лаҳзае ки баъд аз паси Азизбек Ҳаитов чӣ гуна Содиқҷон Қурбонов пеши роҳи ҳамлаи ҳарифро гирифт, барои мо такроран нишон дода шуд. бозигарони Равшан иҷозат надоданд ки ҳариф он таркиборое ки ба нақша гирифта буд роҳандозӣ кунад тавассути канори чап. Акпуҷе паси Ноани Қасую ва дарҳол дар ҳамин ҷо футболбозони дастаи Истиқлол ба фишор мегузоранд. Улауло ва Аянвале шонс пайдо накард, аммо муборизаро давом дод ва наздик аст ки тӯбро бигирад ин футболбоз. зидди ӯ қоидаи бозӣ вайрон шудааст дар ин лаҳзаҳо. хато аз сӯи Рустам Камолов буд. тавре гуфтем дар ҳайати дастаи Равшан то ҳамин лаҳза футболбозе иваз нашудааст. дар курсии бозигарони эҳтиётии ин тим дарвозабон Муҳаммад Раби Раҳматуллоев, дифоъгарон Ҳусейн Алибойзода ва Ҳасан Алибойзода, ҳамчунин Шаҳриёри Иноятулло, нимуҳофизатгарон Ишмаил Антви, Аудра Йола Зепата ва ҳамлагарон Комрон Турсунову Амирҷон Сафаров қарор доранд. дар нимаи дуюм ба ҳар ҳол баҳсу мунозираҳо дар қиёс бо қисми якум зиёдтар аст ва вақтам беҳуда метавонем бигӯем дар баъзе аз ҳолатҳо талаф меёбад. ҳатман ин дақиқаҳои талаф ёфта ба эътибор гирифта шуда дар охир бояд ҷуброн карда шавад. пешрои ҳамлаи навбатӣ гирифта шуд. хуб зарбаи кунҷӣ аст ба фоидаи дастаи Равшан ва бубинед Николас Лоуренс ба он хотире ки вақт беҳуда талаф наёбад аз худи ӯ тӯбро бурда ба нуқтае ки аз он ҷо зарбаи кунҷӣ бояд иҷро шавад мегузорад. ирсоли тӯб аз вазъияти стандартӣ бошад, натиҷа надод. акнун зидди футболбози дастаи Истиқлол қоидаи бозӣ вайрон шуд. ҳамчунин як бозигари дастаи Равшан ҳам андаке осеб гирифтааст. ҳамон қоида вайронкунӣ тавре дидем зидди Румиш Ҷалилов онҷо ба назар гирифта шуд. ин ишораи
با انگوش داشته یوگنی گریتسنکا رو شما هم دیدید دوستان گرامی. بسیار خطرناک بود از یک طرف همون حالت ضربه مستقیم از نیمه میدانی دسته استقلال راسوی دروازه او میرفت، در نتیجه توپ از میدان بیرون شد. اما با دقت نظاره کردن همون حالت از سوی یوگنی گریتسنکا قابل توجه است. لولو و аянвале خیلی خوب است در این گرزه‌ها دوستان گرامی و پیوسته با او عزیزبек حییتов هم کمک میکند. اینجا ارسال توپ رو از سوی حییتов ما دیدیم، توپ از جریمه‌گاه بیرون شد. باز یک ارسال دیگر و دروازه‌بان نیکولا ستوشیچ توانست که توپ رو خب بیش از 18,000 مخلص دوستان گرامی یک دوره در ورزشگاه اعلان میکنند. در ورزشگاهی کلوب آرنا تشریف آوردند و آنها امروز در یک تنطنه واقعا هم بزرگ فوتبالی اشتراک دارند و همچنین طور معلوم می شود از سه دوست داشته خود خیلی پشتیبانی و هواداری ارزنده کرده ایستادند. فرصتی نوبتی ممکن بود برای دسته استقلال، باز هم مشکلی های زیاده را با وجود دارد، اما دفاعگرانی مرکزی توانستند حالتی قبلی رو برطرف کنند و اینک با گریان کردن چراغک‌های تلفن‌های موبیلی خود چنین یک زیبایی دیگر را با ورزشگاه جمع میکنند همین لحظه ها مخلصان دسته روشنی کلوب. روی فن کلوب اشدی مخلصان و طرفداران روشنی کلوب با نام شیران کلوب جو طور ما میبینیم اکنون حتی نفهمی هم به میان میآید. جنگ و جنجال رو ما دیده ایستادیم. لولو و аянвале قریب بود با صدیق جان قربانوف در افتاده یک نیزوی بزرگ رو به میان آورد. احترام به یکدیگر و گویم بالاتر و مهمتر از همه دانستن ارزش‌های مهمی فوتبالی در این گونه لحظه ها ضرور است. البته قاعده ویرانکنی از سوی فوتبال بازی دسته استقلال بود، اما حالتی بعدی که باعث واکنش شدیدی لولو و аянвале شد طور ما دیدیم اندکی نافهمی را بین فوتبالبازان هر دسته با وجود آورد. بعد از چند لحظه امیرجان سفرов باید با میدان براید. از وضعیت استانداردی باشد. اینجا عبدالرحمن نازیموف باز هم ضربه میزند. در قسم یکم ضربه او در خاطر بسیاری ها نقش بست. وقتی توپ به ستون دروازه رسیده برگشت. فرصتی نوبتی برای فوتبالبازان دسته استقلال در حالت قبلی ممکن بود به میان آید. اینجا اکنون ویران شدن قاعده بازی رو ما میبینیم. از چی باشد هجوم خود رو توسط کنار در لحظه قبلی نخواستن فوتبالبازان استقلال دوام دیدن و بعداً زیدی رضا دهقانی قاعده بازی ویران شد. جای یادآوری است که تاکنون در لیگ اولی در موسم جاری دسته استقلال یگان باخت ندارد. حالا هم تلاش‌های این تیم برای رهایی از باخت در جریان بازی با دسته روشن کلوب ادامه دارد. آخرین شکستی تیم مذکور
خب شادیجان مرادов به‌واسطه خودش درخواست کرده است که مرا عوض کنه. خیلی خسته شده است به نظرم این فوتبالباز و امیرجان سفرов با جای او به میدان میبره. بازیگری که در سال 2023 در رقابت‌ها مقابل استقلال طور در خاطرمان هست، هنرنمایی بسیار خوبی داشت. لذا دهخانی از میدان گرفته شد، با جایش محمد نظریف با میدان برآمد، حمله‌گر جوان. اما از امیرجان سفرов در سوپر جام سال 2023 با گل یگانه‌اش پیروزی روشن را در برابر استقلال تامین کرده بود. آخرین شکست دسته استقلال دوستان گرامی در رقابت‌های لیگ اولی در برابر خوجند بود روز 7 سپتامبر 2024. جو وضعیت خطرناک نوبتی میتواند به میان آید. پیشروی این حمله گرفته شد. وقت رفت، کم باقی مانده ایستاده است برای دسته استقلال. دقیقه 83 بازی جریان دارد. کامران ترسونوف را ما میبینیم دوستان گرامی. فوتبال بازی مذکور در آخرین روزهای روزانه زمستانه به هیئت تیم روشن پیوست. تنها در دوره گذشته بار یکم در هیئت اولیه دسته به میدان برآمد. بیشتر از هیئت احتیاطی وارد میدان می شود، اما تجربه کلان دارد کامران و میتواند در همین گونه لحظه‌های حساس در پایان چنین رقابت‌های مهم با به میدان برآمدن خود به دستش کمک رساند. بر طرف دیاگونالی توپ به سمت رستم کمالوف اینجا نتیجه نداد. خب امیربک خیلی هم عصبی می شود. و یک بار دیگر ما شما میبینیم جو اصلا طور در صحنه تکراری ما دیدیم. وایرون شدنی پایده بازی هم از سوی امیربک جورابویف دیده شد. جو یادآوری است که دسته استقلال در موسم کنونی خیلی کم گل میزند. دوستان گرامی، آنها تا امروز در 10 بازی 13 گل زدند که این به حساب میانه همگی 1 از 3 گل رو برای یک بازی تشکیل میدهد. خیلی نشون دهنده پست است.
аз истиқлол дида дастаҳое ки зиёдтар гол заданд инҳо эсхата, клуби маркази варзиши артиш ва вахш ҳастанд. шумораи голҳои задаи равшан бо истиқлол баробар аст 13-тоӣ, аз ҷумла бо шумули голе ки имрӯз онҳо ба ҳадаф расонанд ё дактараш ба номи онҳо навишта шуд. ва ин яке аз сабабҳое аст ки метавонад боиси нигаронӣ шавад барои дастаи истиқлол, чунки истиқлол маъмулан дар бозиҳое ки дар лигаи олӣ дошт муқобили ҳарифон аксари вақт бо тафовути назараси ҳисобҳо пирӯз мешуд ва мушкили ҷиддиеро ҳам дар ин замина эҳсос намекард. аммо агар мо ба натиҷаи охири истиқлол таваҷҷӯҳ кунем, барои мисол онҳо бо эсхата 1-1 мусовӣ бозӣ карданд, бо ҳосилот 1-1 мусовӣ бозӣ карданд, барқчиро 1-0 шикаст доданд, ҳамчунин даста зидди ҳулбук 2-0 комёб шуд. ва дар рақобати гузашта бо вахш гол назад. имрӯзам то дақиқаи 87 мо голи дастаи истиқлолро надидем. амирбек ҷурабоев ирсоли тӯб аз сӯи ӯ натиҷа надод. фишори зиёд аст аз сӯи футболбозони истиқлол, аммо бозигарони равшан хело хуб ба дифоъ нишастанд ва иборат аз чанд қабат хатти дифоъи онҳо ин лаҳзаҳо кӯшиш карда истодааст ки пеши роҳи ҳамлаҳои дастаи истиқлолро бигирад. партофти бисёр хуб, содиқҷон қурбонов боз як ирсоли дигар, аммо ин ҳолат бартараф мешавад. идомаи ҳуҷумро мебинем. футболбозони дастаи истиқлол талоши зиёд доранд. довар ишора мекунад ки бозӣ бояд давом ёбад, ҳарчанд дастиши тӯб ба даст аз сӯи футболбозони дастаи истиқлол пайваста ишора ҳам шуд дар ҳолати қаблӣ. рустам камолов то ба марказ меояд, тӯбро нигоҳ медорад, акнун паси ӯ ба содиқҷон қурбонов ва аз дур зарбаи задаи содиқҷон тавре мо мебинем хело баланду ноаниқ аст. хуб, ҳолати баҳсноки қаблиро зуд барои мо пешниҳод мекунанд. медонед дар саҳнаи такрорӣ ин чизро диданатон мумкин аст ки тӯб ба даст не балки ба шиками муҳсин абдуғаффоров дар ҳамон ҳолат бархӯрд. яъне онҷо асосе барои таъини пеналти дида намешуд ва аз ин сабаб ҳам довар зуд ба евгений гритсенко ишора карда истодааст ки тезтар тӯбро ба бозӣ даровад. шояд гритсенко ҳам ба ин умеде ки онҷо вар дида мебарояд ҳолатро. тавре мо дидем андаке истод ва баъдан тӯбро ба бозӣ даровад. ба Табрез Исломов корти зард нишон додааст довар. хелон гурзаи хуб аз сӯи футболбози ҷавони дастаи истиқлол дар лаҳзаи қаблӣ дида шуд ва баъдан қоида вайронкуниро довар ба эътибор гирифт. аз назди худ дур мекунад бозигарони дастаи равшан бо гулмуроди садулло ва қоида вайронкуниро ба эътибор гирифта истодааст дар ҳамин лаҳзаҳо. воқеан алишер хато кард, ӯ низ иштибоҳи худро дарк мекунад. ва лаҳзаи қаблӣ ки бисёр зебо бозӣ карда буд азизбек аитов, баъдан улауло ваян, вале барои мо саҳнаи такрории ҳамон ҳолатро пешниҳод карданд. агар истиқлол имрӯз мағлуб шавад, дӯстони гиромӣ, тавре гуфтем баъд аз он шикасте ки дар моҳи сентябри соли гузашта аз худ ҷамъ дошт, ин аввалин бохташ дар лигаи олӣ хоҳад буд. осими кунӣ дар 9 бозии қаблӣ ягон шикаст ба қайд гирифта нашуд. ин лаҳзаҳо тағйирот дар ҳайати дастаи равшан аст. азизбек ҳаитов аз майдон берун мебарояд зери кафкубиҳо ва дастгириҳое ки аз сӯи мухлисон буд. хело ҳунарнамоии зебо нишон дод имрӯз азизбек ҳаитов. умуман тӯли солҳои охир яке аз беҳтарин бозигарони ҷавон дар лигаи олӣ аст ва ҷойи ӯ комрон турсунов ба майдон мебарояд.
ду футболбозе ки якдигарро иваз карда истоданд, ҳарду ҳам дастпарварони мактаби футболи шаҳри Турсунзода ҳастанд. инак Ҷамшед Мақсумов ҳам майдонро тарк мекунад ва ба ҷои ӯ Аудри Йолазепата мебарояд, дифогари қоматбаланд. ин футболбоз аслан дар оғози мавсуми дар чанде аз бозиҳо дар ҳайати асосӣ буд, аммо баъдан осеб гирифту як муддат аз ҳайати аввалия берун монд. вазъияти хатарнок аст дар ҳол бо иштироки футболбозони дастаи Истиқлол. зарбаи бо сарзадаи Акпуҷе, тавре мо дидем хато рафт. 6 дақиқа вақт илова шуд. як лаҳзаи нофаҳмӣ ба миён меояд ва ҷошуа Акпуҷе дар ҳол бо ишора ба мухлисон узр мепурсад аз он ҳаракате ки дар лаҳзаи қаблӣ дошт. вақте тӯбро талаб мекард аз кӯдаконе ки дар гирди варзишгоҳ истоданд ва масъулияти пешниҳод кардани тӯбро бар дӯш бурд. бархурди навбатӣ бисёр ҷиддӣ ва инҷо корти зард ба Николас Лоуренс. Николас Лоуренс ҳеҷ гӯем ҳадафи гӯем баҳсу мунозираро надошт дар лаҳзаи қаблӣ ва фикрам наздик рафта аз футболбози ҳариф мехост узр бипурсад барои хатое ки дошт. ва тавре мо мебинем инҷо баҳсу мунозираҳо авҷ мегиранд. албатта кадом классико бе чунин лаҳзаҳои баҳсноку рақобати пуршида пушти сар шудааст. доимо дар рақобатҳо бо иштироки Равшан ва Истиқлол тавре мо мебинем ва дар хотир дорем чунин лаҳзаҳои баҳснок ва талошҳои зиёд баҳри дифоъ аз ҳамдастаҳо, баҳри дифоъ аз ному нишони даста сурат мегирад. гулмуроди Садулло ишора бар он дорад ки ҳатман дақиқаҳои талафёфтаро ба эътибор мегирад. баъд аз чанд лаҳзаи дигар мумкин боз дар ҳайати дастаи Равшан мо ивазшавии футболбозро бубинем. хуб, то охири моҳи май дастаи Истиқлолро дар пеш боз ду бози интизор аст. масалан моҳи май бисёр рақобатҳои пуршидда Истиқлолро дар пеш буд. ин аз тақвиме ки онҳо доштанд аз қабл маълум буд. ҳафтаи оянда 25 май дар рӯзи ҷаҳонии футбол Истиқлол бо Регартада аст барои ба даст овардани суперҷоми кишвар вoriди арсаи рақобат мешаванд. тӯбрабои бисёр хуб аз сӯи Сорбон Ғиёсов буд, агар хато накунам, на мазарат, аз сӯи Абдураҳмон Нозимов буд. вале футболбозони Истиқлол боз дар маркази майдон тӯбро ба худ баргардонданд. ва ҳамчунин Истиқлол дар доираи бозиҳои даври даҳум бояд бо Истаравшан бозӣ кунад. рӯзи 28 май. мисоли навбатии тӯбро мебинем. бисёр хатарнок аст, аммо ин партов тавре мебинед натиҷа надод. хуб, дӯстони арҷманд, инҷо ҳамон тавре мо мебинем Олауло ва Аянвале аз майдон берун мешавад. маъмулист ки дар ин гуна мавридҳо дастае ки дар ҳисоб пешраф аст футболбозониён ҳатман барои талаф додани гоз чандсонаи дигар ба ин тартиб ҳаракат мекунанд ва бозигарони дастаи дигар бошад дар ин замина кӯшиш мекунанд ҳарчи зудтар футболбози ҳариф аз майдон берун шавад. хуб, ба майдон Ишмаил Антви рақами 20 ворид шуд. ин чорумин тағйирот дар ҳайати дастаи Равшан буд.
дар навбати худ дастаи равшанро ҳам дар моҳи май рақобатҳои бисёр сангину пуршиддат интизор буд ва тавре мо дидем инҷо гузариши бисёр хатарноки футболбози Истиқлол дар ниҳояти кор натиҷа надод. Игор Черевченко ҳам дар ҳайрат аст ки чӣ гуна дар ҳамон ҳолат аз ин қадар талошҳо шогирди ӯ сари вақт пас надод ва ё ин ки нахост ҳуҷумро ба нуқтаи ниҳоӣ расонад. ва бозигарони дастаи равшан муяссар нашуда истодааст инҷо. боз як ҳуҷуми дигар ташкил кунанд ва тавре мо мебинем шиддати рақобати имрӯза ба авҷи аълои худ расидааст ки ин баҳсу мунозираҳои зиёдро ба вуҷуд меорад. корти зард ба Амирҷон Сафаров. ва тавре мо мебинем ин баҳсу мунозираҳо боис бар он мешавад ки акнун аз сӯи мухлисон ҳам ҳар гуна ашёу зарфҳо ба варзишгоҳ ҳаво дода шавад. Содиқҷон Қурбонов дар ин ҳолат хост зуд тӯбро ба бозӣ дарорад. аз аут аммо яке аз он кӯдаконе ки масъули кӯмак кардан дар ин гуна мавридҳо аст тӯбро хело дур партофт ва ин боиси норозигии Содиқҷон шуд ва ӯ бо Амирҷон Сафаров ҳам бигӯмагӯҳои зиёде дошт. танишҳои лафзӣ буд байни онҳо. дар ниҳояти кор тавре мо дидем дар ҳамон лаҳза он баҳсу мунозираҳо боис бар он шуд ки чунин як нофаҳмӣ ба миён ояд. тамом дӯстони гиромӣ баъд аз хотимаи дақиқаҳои иловашуда садои иштаки довар Гулмуроди Саъдулло баланд мешавад ва дастаи равшани Кӯлоб баъд аз соли 2023 дигар бора дар баробари Истиқлол комёб шуд. ин ғалаба аз нигоҳи стратегӣ барои дастаи равшан дар мавқеъгирии ниҳоӣ дар ҷадвал баъд аз хотимаи даври мазкур бениҳоят муҳим аст, зеро онҳо ба зинаи сеюм баромаданд ва тафовутро бо ду дастаи дигари пешсаф Истиқлол ва Вахш хело ҳам кӯтоҳ карданд. акнун равшан 19 имтиёз дорад ва дар зинаи сеюми ҷадвал онҳо дар баробари Вахшу Истиқлол аз муддаиёни аслӣ эътироф мешавад. Вахш 20 ва Истиқлол 21 имтиёз доранд. ин нахустин бохти Истиқлол дар мавсими кунунии лигаи олӣ аст. албатта бохти бисёр дарднок, аммо Истиқлол фикр дорам дар ҳафтаҳои баъдӣ барои ҷуброни ин бохт ва бозам мустаҳкам кардани мавқеи худ дар садри ҷадвал талош мекунанд. дар мавриди бозии ояндаи равшан бояд бигӯям ки онҳоро боз ҳам як рақобати сахту сангин интизор аст. рӯзи 24 май меҳмони Вахш мешаванд ва ду дастаи вилояти Хатлон боз ҳам талош мекунанд барои садрнишинӣ дар ҷадвали мусобиқа. дӯстони азизу арҷманд изҳори сипос мегӯем ки тӯли муддат ҳамроҳи мо будед. рақобати бисёр пуршиддат, ҷолибу диданӣ ва ҳаяҷонбарангезро дар классикои футболи тоҷик бо иштироки дастаҳои равшани Кӯлоб ва Истиқлоли Душанбе мо дидем. равшан 1-0 ғалаба кард бар ивази голбахудӣ ва ё ин ки автоголе ки Аҳтам Назаров дошт. бо ҳамин гузориши мо низ аз варзишгоҳи Кӯлоб арена хотима меёбад. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр дӯстони гиромӣ.